салом бинандагони азиз, ахбори озодӣ бо хабарои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалои Хоҷа ҳастам ҳамроҳатон ва нахост таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 28 июл. ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам. мусофирони даъво доранд ки марзбонони тоҷик барои убури сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон аз онҳо ришва мехоҳанд. 200 сом пенсия мегирам. با 1000 سوم کپلت منارتیم گذرم. برادری مورودالî алимардонов бо пардохти зарар озод шуд, вале се кормандаш бо миллионҳо сомонӣ фирор карданд. ва як афсари собиқи тоҷик мегӯяд, ӯро бо ваъдаи афв ба Тоҷикистон даъват намуданд, вале ҳоло боздошт шудааст. Сергей Шойгу, вазири мудофиаи Русия, мегӯяд, барои муҷаҳҳаз кардани артиши Тоҷикистон кишвараш ройгон силоҳ ва муҳимоти ҷангӣ тақдим хоҳад кард. ба гуфтаи дафтари матбуоти вазорати мудофиаи Русия, Шойгу имрӯз барои ширкат дар нишасти шӯрои вазирони дифои кишварҳои созмони Шанхай вориди Душанбе шуд. ӯ бо Шералӣ Мирзо, ҳамтои тоҷики худ, дидору гуфтугӯ дошт ва масъалаи пешгирӣ аз хатарҳои амниятии вазъи Афғонистонро баррасӣ кард. Сергей Шойгу гуфтааст, дар сурати сар задани таҳдид, Русия ҳатман пойгоҳи низомии 201-ро ҷалб хоҳад кард. радиои озодӣ чанд муддати инҷониб аз корбарон наворҳои шикоятӣ дарёфт мекунад, ки дар он сокинон аз мушкилоти убури марзи заминии Тоҷикистону Ӯзбекистон гиламанданд. аз ҷумла ба гуфтаи мусоҳибони мо, феълан аксарияти тоҷикон Ӯзбекистонро ба ҳайси кишвари транзитӣ барои сафар ба Русия ва ё баръакс ҳамчун роҳи омадан ба ватан истифода мебаранд. вале ба иддаои онҳо марзбонони тоҷик барои убури сарҳад ҳақ талаб мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ барои таҳқиқи ин масъала аз бузургтарин гузаргоҳи марзии, ки аз тарафи Тоҷикистон Фотеҳобод ва аз ҷониби Ӯзбекистон Ойбек ном дорад, дидан кард. рӯзи 28 июл даҳҳо нафар аз хоҳишмандони сафар дар гузаргоҳи Фотеҳободи шимоли Тоҷикистон ҷамъ омада буданд. аксари онҳо мегӯянд, барои сафар ба Ӯзбекистон зарурат доранд, вале сарҳадбонон иҷозаи гузаштан намедиҳанд. сокинон умедвор буданд, ки пас аз сафари Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, ба Тоҷикистон, гузаргоҳҳо боз шуда сафарашон ба кишвари ҳамсоя осонтар мешавад. аммо ҳанӯз гузаргоҳҳои сарҳадӣ бастанд ва танҳо шумораи ками шаҳрвандон аз роҳи ҳавоӣ имкони сафар ба кишвари ҳамсояро доранд. یک هفته در همین جایم. از سحر میبیام تون شب در همینجا میستم. چی میگون؟ ممکن است درون بده میگو. هیچ غم نداره سر دادو تمام همون گلنی چوز بکستان سر چبه تاجیکستان سر نمیتیا. مسئولان سرحدبانی در این باره آماده نشدند به ما شرح دهند، ولی از روی قاعده‌های قبلی هنوز هم شهروندان تاجیکستان امکان ندارند که به اجازت خاص از راه زمینی به ازبکستان سفر کنند. حالا تنها آنهای به ازبکستان در آمده میتوانند که شهروند روسیه هستند یا درخواست کردند و برایشان اجازتنامه گذشتن را دادند. با این رویخط نفران شامل میشند که از ازبکستان دعوتنامه دارند و از جانب تاجیکستان اجازت سفرشان تصدیق گردیده است. وقتی من پرسیدم، در جواب گفتند که حالا карантин است، اجازت نمیدهیم. 1.5 ساعت باز همینجا انتظار نشستم. دیگر هیچ چیز نمیگویند، ولی ما امیدوار نشستیم. Просто так ждите, да? Надеемся, может, пропустим. Bardak نداشته باشم یک خود مایم. دیل اینفاکت دویم بار دو بار. ولی امسال ساعت شام اومده چند ساعت اینجا انتظار؟ 7 اومد. ساعت 7 اومد. ساعت 8 گذشت. تاگی افتابنده شده چی میگن اینو مسئولا چی میگن؟ مسئولات میکنیم مسئولات کده میبینیم. با آغاز همهگیری کرونا نو در ماه مارس سال گذشته ازبکستان و تاجیکستان مرزهای خود را بستند. با کاهش بیماری بارها از احتمال باز شدن مرزها سخن رفت، ولی مسئله حل نشد. در پایان نشست رهبران دو کشور در خوجند روز 11 ایون نیز در این باره به طور روشن چیزی گفته نشد، ولی مسافران میگویند راه از جانب کشور همسایه باز است و از جانب تاجیکستان هم برخی شهروندان با راههای دیگر علاج گذشتن را دریافت میکنند. 1000 سوم در جای من 200 سوم پنسه میگیرم.
با 1000 سوم کپلک مینارتیم گذرم اینا دستای ششتیم پول کار کرسادیم دیگون پرونشونی که امکان دیگون ساعتای 8 میپرند و پگاه اکن برای همین گرینسی با وقت برونده پگاه ساعت 6 رجیستراسی سر میشه اگر ما نریم بلیط میسوزه هر ساعت بای بانک راست اینا چی میگن اوزی نه هم میگن نمون نمیگن یک شونیه که پول کده 100 سوزه 1300 در همین حال ماشین‌های باربر که رانندگانشان ساکنان تاجیکستان هستند بی ممانعت از مرز گذشته وارد ازبکستان میشوند. راه هوایی نیز باز است و این حال سوالهایی را پیش می‌آورد که چرا مرز زمینی بسته است. در میان خواهشمندان سفر ازبکستان آنها کم نبودند که می‌خواهند از ازبکستان همچون کشور ترانزیتی برای رسیدن به روسیه استفاده کنند. در حال بسته بودن مرز قرقیزستان کشور ازبکستان برای آنها مهم گشته است ولی معلوم نیست کی راه باز می شود. فرزان محمدی، رادیو آزادی، گذرگاه فاتح‌آباد. барномаро идома медиҳам. собиқ раиси агроинвестбонк моҳи январи имсол пас аз баргардонидани беш аз 15 миллион сомоние ки ба давлат зарар расонида буд озод гардидааст. дар ин бора имрӯз масъулони оҷонсии зидди фасод дар нишасти хабарӣ баён доштанд. фаррух тағои муродов дар пешниҳоди ғайриқонунӣ қарзҳои бонкӣ муттаҳам мешуд ва охири соли гузашта ҳабс гардида буд. дар айни замон се корманди ширкати бародари Муродалӣ Алимардонов низ раиси пешини агроинвестбонк аз кишвар фирор карданд. ҷузъиёт дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Бароди Суфӣ. масъулини оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон мегӯянд, ки се корманди гурӯҳи ширкатҳои Баракат вобаста ба Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини агроинвестбонк аз кишвар фирор карданд. онҳо дар тасарруфи 10 миллион сомонӣ муттаҳам мешаванд. ҳамин ширкати гурӯҳи Баракат қати як ҷамъияти алам қарор дорад аз ҳисоби ки шахсони масъули ҳамин ширкат дар кофткор мебошанд як 52 миллион сомонӣ маблағҳои зарар бебарқарор монда нисбати ҳамин ҷамъият шахсони масъулаш кофткор қарор дорад. парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол бинобар сабаби дар кофткор будани шахсои айбдоршаванда боздошт шудааст. фахриддин Акрамзода аз масъулони оҷонсии мубориза бо коррупсия афзуд, бар асоси маълумоти онҳо ин се нафар дар Русия қарор доранд. коршиносон боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод нашудани гумонбарони ин ҷинояти коррупсиониро шубҳаовар медонанд ва бар инанд ки агар ҷониби Тоҷикистон хостори боздошти онҳо бошад, мақомоти Русия ба кӯмакашон мешитобад. бо вуҷудон ки ҷониби Тоҷикистон шояд муроҷиат мекунад, вале ҷониби дигар аз боздошти онҳо муқаррар намудани макону замону будубошашон худдорӣ мекунанд, зеро ки онҳо шояд ё маблағ пардохт мекунанд, вориди муносибатҳои коррупсионӣ мешаванд ва аз ин хотир кафолати буданашона дар хориҷи кишвар таъмин мекунанд. аммо парвандаи ҷиноӣ дар баробари Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини агроинвестбонк қатъ шудааст. Алимардонов Парда номбурда нисбати номбурда низ роҳили тасарруфи маблағи 105 миллион сомонӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда буд. парвандаи ҷиноятӣ мазкур низ дар раванди тафтиши пешакӣ аз ҷониби шахсони гунаҳкор маблағҳои зарар яъни 105 миллион сомон пурра барқарор гардида, номбурда низ 2 марти соли 2021 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва аз ҳабс бо татбиқи қонуни аф аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳабс озод карда шудааст. Парда Алимардонов раиси корпоратсияи Баракат мебошад. ин ширкат солҳо боз дар шаҳри Ҳисор дар бахши кишоварзию чорводорӣ фаъолият мебарад. мақомоти оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон дар авоили соли 2019 худи Муродалӣ Алимардон, раиси агроинвестбонкро ҳам бозпурсӣ карда буданд. ӯ дар робита ба пули қарз ҳамчун шоҳид мавриди бозпурсӣ қарор гирифта буд. Муродалӣ Алимардонов дар гузашта раиси Бонки Миллӣ, муовини аввали нахуствазир ва яке аз шахсиятҳои бонуфуз дар ҳукумати Тоҷикистон буд. ӯ дар моҳи майи имсол аз раҳбарии агроинвестбонк барканор шуд. агроинвестбонк тақрибан 6 сол боз ба буҳрон рӯбарӯст ва наметавонад беш аз 700 миллион сомони амонати мардумро баргардонад.
муҳриддин имомов, афсари собиқи оҷонсии зидди маводи мухаддир ва раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе рӯзи 7 июл дар шаҳри Бухтар боздошт шудааст. Ин боздоштро мақомот тавзеҳ надоданд, аммо наздикони ӯ мегӯянд, имомов барои бознашри матлаб дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба тундгароӣ айбдор мешавад. ҳамкорам мирзонабии холиқзод чуну чарои мавзӯъро таҳқиқ кард ва мегӯяд, ин афсари пешин худро бегуноҳ мешуморад. ҳамин тавр не? бале Шаҳло Имомов 2 рӯз пеш аз боздошташ аз эҳтимоли таъқибу фишор садо баланд карда буд. ӯ дар як навори видеоӣ ба Рустами Имомалӣ, раиси маҷлиси миллӣ, ва Шорух Саидов, сардори раёсати вазорати кори дохилӣ муроҷиат намуда хоҳиш кардааст, ки ба тафтиши одилонаи қазию мусоидат кунанд. вай мегӯяд, бе ягон гуноҳ ҳадафи таъқиби мақомоти амнияти вилояти Хатлон қарор гирифтааст. вай аз ҷумлаи онҳоест, ки пештар маҳкум ва баъдан аф шудааст. пас аз аф аз ӯ ки дар хориҷи кишвар ба сар мебурд, даъват шуд ба ватан баргардад. муҳриддин имомов моҳи феврали соли 2020 ба ватан баргашт ва то аввали моҳи июл ба зиндагии ороми худ идома медод. пас чаро ӯ боздошт шуд ва ин бор ба чӣ гунаҳгор карда мешавад? бибинед, имомов аф шуд ва пас аз бозгашташ аз Туркия дар шаҳри Бухтар ошхона боз кард ва ошпазӣ мекард. мақомоти амниятӣ ӯро барои гӯё рух додани як мавриди дуздӣ дар ошхонааш ва гум шудани як телефони мобилӣ боздошт карданд. аммо дертар барои паҳн кардани матлаби дар интернет мавриди бозҷӯӣ қарор гирифтааст. муфаттиши парванда айбномаи Имомовро ба хоҳари ӯ Робия Имомова нишон додааст, ки барои асоси моддаи 307 қисми 2 яъне тундгароӣ бо истифода аз воситаҳои ахбори омма ё шабакаи интернет будааст. модари муҳриддин Имомов, майдаби худоёр ва бародарони ӯ, ки 27 июл аз Туркия ба мо дар тамос шуданд, ҳодисаро таҳризӣ шуда меноманд. дар номаи кумитаи амнияти миллӣ нусхаи он дастраси радиои озодӣ шуд, гуфта мешавад, ки дар асоси талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф аз 25 октябри соли 2019 парвандаи ҷиноятӣ нисбати шумо, яъне муҳриддин Имомов, бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 4 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 14 ноябри соли 2019 дар истеҳсолот қатъ карда шуда, шумо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шудед. пас аз дарёфти маҳз ҳамин санад, муҳриддин аз Туркия ба Тоҷикистон меояд. яъне авф шуд, баргашт ва баъд аз ин боздошт гардид. вале оё ӯ бо адвокат таъмин гардидааст ва наздиконаш аз вазъи ӯ дар боздоштгоҳ чӣ мегӯянд? хоҳар ва бародаронаш мегӯянд, муҳриддин Имомов бо адвокати давлатӣ таъмин карда шудааст, вале ӯро ҳанӯз надиданд ва дар боздоштгоҳи Бухтар мулоқот ҳам накарданд. онҳо мегӯянд, адвокати давлатӣ ба зангҳояшон ҳам ҷавоб намедодааст. аз замони ба Душанбе ба боздоштгоҳи пойтахт оварда шуданаш, наздиконаш ба ӯ натавонистанд мулоқот кунанд. Робия Имомова, хоҳари муҳриддин Имомов, рӯзи 26 июл ба радиои Озодӣ гуфт, барои мулоқот ба боздоштгоҳи Душанбе рафтааст, вале бино бар ҳузур надоштани муфаттиш иҷозаи ворид шуда надоданд. муҳриддин Имомов аз соли 2015 то 2020 дар Туркия кору зиндагӣ мекард, аммо ба зану фарзандонаш иҷозаи берун рафтан аз Тоҷикистон дода нашуда буд. худаш бо иттиҳоми узвият дар гурӯҳи ифротӣ таҳти пайгар буд ва соли 2019 бар асоси қонуни аф аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод гардид. ташаккур барои кишвар тағйирот ворид кард ва ба онҳое ки бар асоси моддаҳои марбут ба терроризм ва экстремизм гумонбар мешаванду дар хориҷа қарор доранд ваъдаи авф дод. аммо чандин намунае рух додааст, ки афроди бозгашта дубора зери таъқибу фишор афтода, ҳатто боздошт ва зиндонӣ гардиданд. мақомот мегӯянд, ин мавридҳо зимни рӯ задани далелҳои нав иттифоқ афтоданд. ва вазири меҳнати Тоҷикистон мегӯяд, пешниҳоди оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ барои боло бурдани синни нафақаро рад карданд, чун ҳоло барои ин кор барвақт аст. ҳафтаи гузашта масъулини оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа гуфта буданд, ки мехоҳанд синни нафақаро барои мардон аз 63 ба 65 ва барои занон аз 60 ба 62 боло баранд. вале Ширин Амонзода, вазири меҳнат ва муҳоҷират, рӯзи 28 июл гуфт, пешниҳоди боло бурдани нафақа аз сӯи мутахассисони пажӯҳишгоҳи меҳнат санҷида ва ба он посухи рад дода шудааст. бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. тафсилоти бештар аз инро чун ҳамеша метавонед дар вебсайти радиои Озодӣ бихонед ва наворҳоро дар канали мо дар Озодӣ видео ютуб тамошо кунед. ёдатон наравад, фардо бо хабарҳои тоза шуморо мунтазир хоҳем буд. худро аз ҷон эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар якат.